салом ба онҳое ки бо шабакаи роҳнамо ҳастанд. Бо шумо ман Мубориз Аҳадов. Техника ва технология бе мушкилӣ намешавад. имрӯз дар бораи як мушкилие ҳарф мезанем ки дар телефонҳо хело зиёд шудааст. зубои камера, яъне кор накардани камераи телефон. ғамгинии духтарон аз ин мушкилӣ зиёдтар аст, зеро онҳо одатан аксгирию селфиро бисёртар дӯст медоранд. ғамгин набошед, агар моро то охир ҳамроҳӣ кунед, хурсанд хоҳед шуд. рафтем. биёед каме оиди сарпарастони канал ба шумо маълумот диҳам. баъдан видеоро якҷоя тамошо мекунед. касоне ки хоҳиши гузаштани сарҳадро доранд, метавонед ба ин рақамҳо занг зада ба сарҳади Қазоқистон рафта биёед. ин албатта ба фоидаи шумо аст. ҳатман занг занед. барои ҳалли ин мушкилот, аввал ба настройки телефон медароед. памят, кеширони данниро тоза кардан лозим, яъне очистит кеш. хавотир набошед, ҳеҷ чиз гум намешавад. дуюм, боз ҳам ба настройки телефон дароед. предложения. всё, барномаи камераро пайдо карда, очистит данни. баъзан аз ҳамин ҳисоб ҳам камера кор намекунад. сеюм, телефонро перезагрузка диҳед ё батарея, симкарта ва карта памятро аз телефон ҷудо карда, боз аз нав ҷобаҷо кунеду телефонро гирон карда санҷед. агар камера кор накард, пас ба канали роҳнамо обуна шуда маслиҳатҳои дигари моро ҳам тамошо кунед. чорум, дар сурати бетағйирот мондани телефон, аз плеймаркет ягон намуд камера скачат карда камераро санҷед. агар айб дар системаи телефон бошад, барномаи скачат кардаи шумо кор мекунад. дар акси ҳол маълум мегардад ки айб дар камераи худи телефон аст. панҷум, маслиҳати дигар ин ки ягон антивируси хуб скачат карда телефонро тоза кунед. шояд баъд аз ин камера ба кор дарояд. хушбахтона дар аксарияти телефонҳои ҳозира аллакай антивирусро ҷой додаанд. дар сурати доштани антивирус гирифтани дигарашро тавсия намедиҳам. шашум, агар ба телефонатон обновлени ПО биёяд, вақт ёфта ҳатман обновид кунед. ин кори телефонро тез ва ба телефон фоиданок аст. ҳафтум, вақте ин корҳоро анҷом додеду фоида накард, телефонро зуброс настройка ё прошивка кардан лозим меояд. пеш аз зуброс ҳатман файлҳоро ба компютер ё ягон карта памят гирифта монед, чун пас аз ин ҳамаи файлҳо кӯр мешавад. дӯстон, агар ин гуфтаҳои боло ба телефонатон кӯмак накард, телефонро беҳтараш ба таъмир диҳед, то мутахассисони ин соҳа бубинанд. видеоро ба дӯстони худ фиристед ё дар имо гузоред. шояд аз байни дӯстон касе чунин мушкилӣ дорад. ба канал подписатсия кунед ва мондани классро ҳам фаромӯш накунед. хайр.